чуноне ки ба ҳамаи мо маълум аст, аз тарафи роҳбарияти давлат, пешвои муаззами мо, музди маоши омӯзгорон дар ҳар як паём зина ба зина баланд бардошта мешавад. мана имсол ҳам 15% музди меҳнати мо омӯзгоронро қадрдонӣ карда зиёд кардан. албатта мо кӯшиш ба харҷ медиҳем ки ба қадри давлати хеш, ба қадри миллати хеш, ба қадри тинҷиву ободии мамлакати хеш бирасем. ман имрӯз ҳамчун омӯзгор, зан, модар шукргузорӣ аз истиқлолияти ҷумҳурии тоҷикистони азизам мекунам. шукрона мекунам ки ватанам тинҷу ором аст. шукрона мекунам ки ватани ман дар арсаи ҷаҳон шинохта шудааст. зиёда аз 153 муассисаҳои таълимӣ дар шаҳри турсунзода кору фаъолият мекунад. шукргузорӣ аз роҳбарияти давлат мекунем, шукргузорӣ аз ватани тинҷу осоиштаи хеш мекунем. ба ҳамагон маълум аст ки бо фармони асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат, президенти ҷумҳурии Тоҷикистони Эмомалӣ Раҳмон аз 1 сентябри соли равон маоши кормандони соҳаи буҷавӣ ба 15% зиёд карда мешавад. ин нишонаи он аст ки сарсабзӣ, баландшавии иқтисодиёти ватанамон мебошад. мо кормандони соҳаи тандурустӣ аз ин хеле хурсанд ҳастем ва кӯшиш мекунем ки дар ободиву созандагии ватанамон ҳиссагузор бошем. музди меҳнати хизматчиёни давлатӣ ва кормандони соҳаи бюҷетӣ 15% баланд карда шуд. аз он ҷумла нафақахӯрон бисёр хурсанд ҳастанд ки аз 1 сентябри соли ҷорӣ нафақаи онҳо аз рӯи ҳисоботҳои пешкашшурда ҳадди ақал ба 180 сомон баробар карда шуд. ҳадди ниҳоӣ бошад ба 850 сомон баробар карда шуд. аз ин ҳама миннатдор ҳастанд. аллакай нафақахӯрон миннатдории худро омода расонда истоданд ки нафақаи онҳо чӣ қадар баланд мешавад, чӣ қадар вай саволу ҷавобҳо аллакай сар шудагӣ. ҳамаи нишонаҳои истиқлолият аст. албатта тинҷӣ осоиштагӣ ҳаст, пешравии ҷамъият аст, тараққиёт аст, истеҳсолот пешрафта истодааст, иқтисодиёт ки пеш рафт, даромадҳои давлат ки зиёд шуд, сатҳи зиндагонии мардум ҳам зиёд мешавад. аз ин ҳамаи мардум шод ҳастанд, миннатдории худро ба пешвои миллат мерасонанд.